Баъд мефаҳмидим, ки задам ё ки хеле рост шудаги. Аввалам хеле буд. Я рӯз қати дар Москва ҳои бомжи. Ҳамин одам ранги менда филм чӣ метавонад, кайд метавонад, дига ку ҷо мечиқа меша, ман намефаҳмам. Ҳамон хеле ҳамон. Ака, дар рӯзи бомжи я сунф нест, най меҳмон бия казания хаёл мегем, дар чили шуди як ҷои пайдо шад, худодода я чамешинам фос бозаниша едра смс дода шуд. Зоро бай е бача, меҳмон дорем, барои меҳмон кардем на короче. Меҳмон не, ягон меҳмон жад надорем. Одам меомад бахт. Не, оре, гӯш кун, просто хари жад шаги бура, бояд мезадам, мехӯрдам, короче. Бом на пеш, короче, писарман аз пешайман вақилам дар баҳмид када писар ади супари ҷон даи диман сарам. Як косаре шапага якша дуру вария биш гишда. Камкам яла ака хеле ку иштаги расар зама шата қадр зама ку писар ади супари да ҳамсиям. Алейкум салом. Мақсад ки аки ту бояд я намехӯрдӣ. Чанд сум ши? Че амма рӯза бо агар калат кадом бошад, дӯстмуро калата корро фармуд. Ишқи хата биё, ишқи тоқи хата биё, то кай хато хато мегард? Ишқ, ишқ, ишқ ёфтан додарҷон, ишқ, ишқ ёфтан. Шоди человек слова. Мо агар ҳамин кори мо соз шава ку шудӣ, бояд хеле ку мара партоем, ҳамин агар бигзара. Э, акай, иншолло мегзара. Ҳоли дар фикр намебояд, ҳоли намедода ки дал ширам бизанид, ҷолиб карда шава. Барои ки ҳози агар хеле нимкора нимкора кор кунем, ла кайф мепарад. Ин Фаррух каналаш барои чи чи мақсад ҳама корша Манучер мекунад, ки Манучер нақи хушрӯи ба хам кардагие ки. Э, ака, агар ман одаме дошта бошам, тари мара бикунаку, ака, э ҳа. Ами он мегирад камераша, меояд ку, роз меяд, дар мошин Манучер мешинад, Манучер мебарад, она пура ҷо пура таъмин мекунад, актёр пактёр таъмин мекунад. И хеле ку, эй, кайф битари галона дар ҳаёт чизга намеёвад. Меҳроб, бача, ман кӯдака гиру ҳамроҳи апат ба хона равед. Майлаш, келинҷон, худат медонӣ ку тағат беморай. Ман бояд ба қишлоқ равам. Қариб як даҳ бор занг зада пурсидам. Бояд дар назди тағот бошам. Ту худата эҳтиёт кун, майлаш, ҷони. Пара мегарда, пара мегарда, қадим. Эй, ҳамада мечаспа, ҳамина гирифт. Ма ина мегам, ма часпидам ба духтарак, мега духтарак часпидам. Дига Ҷон, гиря накун. Ақибаби нигаҳ кар, акай Раҷал мега, ақиби нигаҳ кар, ака, ақиби чи ма чикали гирифтаги ягон майда. Ман намегузорам ҳамаи ғами зиндагиро бинӣ, апаҷон. Ман мард ҳастам. Ман дар банд мемонам, апаҷон. Чанд солаи? 23, 23, 23, 22, 20, ҳам вообще даҳам 18 то 22. Бо дальше Бара. Духтаро мекарданд, пакетча даку туфа пуфа меоварданд, шоколад, шоколад, китоб, любой чиз меоварданд. Алейкум салом. Ина ҳоли ту даку, ҳоли ту да ё ҳичиам. Маълум аст, мехӯранд, мефурӯшанд. Ча дар эфир дорем, духтаре мегӯяд: "Манучер бо афсӯзнак, ман зуд чана мешудам, афсӯзнак ки хона намедорем, та?" Не, духтарак шумо даиҷа айн чанд кам ягдашон мегӯяд: "Хати афсӯс, ёд наметӣ, смсро намехонӣ." Шо омадӣ? 2 рӯз пеша бисем намерафтам, 2 рӯз бисем намерафтам, 2 рӯз бисем мерафтам. Алейкум салом. Як, ду, се. О, Иҷа тинҷӣ. Алейкум салом, алейкум салом. Давлат курсини хуб бута сиёрмета даиҷа мош да 10-15 мезанем. Э вой. Э вой. Просто дига каса гуфтам, апай туфа дарони модар. Да чӣ? Модар. Ай, ҳастем. Вообще даина қати Раҷабали. Э вой, ой, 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 ой. Ай. Тинҷӣ, тинҷӣ, ака, тинҷӣ. Ҳама мардуми тоҷик ҳам хеле да, баъзе он хеле як чиза ба чизи бад мефаҳмем, сразу хеле ҳам хеле чӣ. Наташда. Мошин. Мошин, мошинҷон, айда. И баъд. Барвақт омадан кӯи бачаҳои очаҷон. Меамилӯи мошиншон намешӯям. Меамилӯи мошиншон намешӯям. Валай раби даво мегме бачам мегум кнехт на хам кахи камере дам гуфтистан. Мошиншон намешӯям. Сера, но намунум амра. Илои мошинаби чирки мошинаби ақл чиҳои очаҷон. Илои мошинаби чирки мошинаби ақл надоранд ки ҳамин мошиншон ақаллан тоза кунанд. Пеш аз ҳама мебиям мерасам. Гӯшошон бод гирифта агар чӣ балои аҳолӣ. Вале очао бачако ҷамъ шудагӣ дар гӯшои очао лез пашпаш доранд. Оча! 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 Сахт меҳнат кушоди чӣ мешавад? Рои зиётии гуфтугӯ аҷаб. Оча! Оча! Şey? Раҳмат. Хача? Очаҷони ман. Па, асалия па, оча. Ами додари майдаки ҳам қадама монандай ки Ассалому алейкум. Ассалому алейкум. Ассалому алейкум. Очаҷони ман. Алейкум. Ассалому алейкум. Очаҷон, лабай духтарам, биё, биё. Очаҷони худам, биё ҷони худам. Шуморо ягона гуфтам, чароғи алами хона аст. Ассалому алейкум. Чароғи алами хона гуфтам. Ҷони худам, шуморо ягона гуфтам. Духтарам, биё, биё. Очаҷони худам. Роҳатша надид. Очаҷон, шумо занг задани ман додарат саҳар. Чӣ нои хат будаки? Очаҷон, духтарам, биё, биё. Оча Очаҷон, лабай духтарам, биё, биё. Очаҷони худам. Чароғи хона рафтем. Ассалому алайкум. Ва алайкум ассалом. Хона рафтем. Ассалому алайкум. Ва алайкум ассалом. Шумо ягона Салому алейкум. Алейкум салом. Очаҷони ман. Дилу ҷони ман. Шумо ягона гуфтем, ҳамин чароғи хона гуфтем. Ҷони ман, шумо ягона гуфтем, анами чароғи хона гуфтем. Ассалому алайкум. Ва алайкум ассалом. Саломатӣ аст. Занг зада шамол борика ҳамин либосҳои хонапӯшак карда омадам. Хуш омад. Фаррух нарази сази. Оҳ, додарҷони худам. Алейкум салом, ва шаромат сози ака Қиёмиддин, саломатият хуб. Алейкум салом ака Шамил. Саломат бошед, ака, саломат бошед. Душанбе. Ки? Ире Раҷабалӣ чӣ мега ака? Мига я талбе баю ҷамле буроя. Буроя съёмка кейса. Просто дамка шӯхӣ карда? Не, ау дидес дака тараф съёмка кейса. И хиёлш ки намиём, короче, омай пеш камера, камера кейса. Пеш камера اندیشه کنید دوست. نه خیلی چی میگین؟ ها؟ Чӣ меравӣ? Эй, ҳоли ман бояд хизмат чӣ? Ай ҷонара биши ака. Биши ака чахчах короче. Омадагия чой дорӣ? Аба чати сухан кака. Шири. Уже се гиг зашт. Се гиг хизчата дорам. Як ним гиг дошт, се гиг зашт ака. Доштам мунтазира. А филм шароит дар нест. Мешава ки. Када пиздец. Вақти кам-кам барои чӣ намегӣ Инстаграм? О, лаббай, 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 лаббай. Алайкум салом шарама. Инам бародаро хати. Ҳама касам дам шуди красавчик ҷоши. Короче, навори филм сар кардем, иншоалло ина айни монтажа. Акай дале, нигаҳ ка киноро просто як бор тамошо ка, акай илтимос. Хеле просто чум накан ака. Не, ира ира ака бо монтаж хеле девонаи бад. Не, просто рамҷаша ку. Кадом амаша? Чезира дар сари акай хурда сум беши. Ҳол нигаҳ, нигаҳ ака. Марҳамат, марҳамат. Ҳолати бозиҳои маро нигаҳ кунед, ҳамин короче обши, да короче. Ин қадар меҳнат кардам, аммо роҳаташро надидӣ. Кош зинда мебудӣ. Кош. Хӯранки корам ҳамаш барор гирифт. Хӯранки ҳамаи чиз хуб шавад. Мегӯям ки ба мероси падар катагӣ накард. Бо чӣ катагӣ намекунӣ? Эй, ин мероси падар худаш як дигар. Дар офис мешинӣ, хата беҳишт мегирӣ. Салому алейкум. Ҷони ман, тура ягона гуфтум, чароғи ин ҳами офис гуфтам. Марҳамат, марҳамат. Марҳамат кака. Эх, шумодан, шумодан, кадом шамолаи тараф шумо парад? Зеби шумо дора охир, зеби шумо. Додарҷон, насиб кунад. Саломат. Кенҷаи хона. Эркаи падар насиб кунад. Саломат. Та гардаме хеле офтоби дуруя, яки ин тарафу, яки ӯ тараф. ҳолат ҳам нигоҳ кардам. Ай пеши мазор гузаштам. Нигоҳ, нигоҳ. Просто тамошо кун. Хуб мешавад. Аввал болои сари қабри падар як дуо кунам. Пас ба кор аввал. Дунё, дунё, аҷаб дунё. Ҳамин бобоҳо мо вақташ намегуфтанд ки ас ёфтум, дашт наёфтум. Дашт ёфтум, ас наёфтум. Ҳамин гап рост буд айда. Як замоне бача будем, пул надоштамоне ки ҳама ҳамсинфо ва ҳамкурсо духтарако гиргир мо мегаштанд. Як қомат барои зангирӣ тайёр буд. Ҳоҷ пул ёфтем. Ягон духтаре маъқул дил мо намеоем ки ба занӣ бигирем. Аҷаб дунё, аҷаб дунё. Манучер, ина, ина Манучер, ина Манучер. Ассалому алайкум. Ҳаст, ҳаст, ҳамиҷодай, ҳамиҷодай. Боз пеш аз ман омад. Ҳатто болои қабри падарам хӯрд. Ӯ ман хеле ҷундам. Ӯ агар намеҷунду ҳолати ӯ вообще маънӣ надорад. Манучер хан зада просто сагра красавчики сурод мекунад. Ина дига моро хар намепурсад дига. Да ягон кас дар кор нест. Якум бор ай бозӣ кардем. Чиҳол дорем мардум? Фарзандони падар коста шуд. Ва алайкум салом, ва алайкум салом. Чӣ хелен, созен, хубе? Дар як хонае ки ҳамагонамо бо муҳаббат зиндагӣ мекунем. Шукри Худо мешавад, родной. Родной. Алҳамдулилло, Худоро шукр, Худо ки чӣ хеле настроё ҳама созам хел. Насиҳатӣ кардаи ту болои дидаи ман аст. Ман аз гапи модарам, ман аз гапи модарам ҳеҷ гоҳ берун намешавам. Ман аз гапи модарам ҳеҷ гоҳ берун намешавам. Агиҷо ирӯз фақат давудав хокчан инам хеле коруборо. Сафархон, Сафархон. Сардан аби поям. Брез урод була. Шукронаи Худо мешавад. Шукри Аллоҳ созем тинҷем. Асича чӣ ҳол дорӣ дигар? Саломатӣ хуб, ҳама тинҷ? Дар куҷое? Гуфтем ҳама ҷамъ мешавем. Дасти Фаррух мо бозӣ надорем. Гулистонам гурехта равем, қафои мо гулистонам гурехта меравем. Гуфтем ҷамъ мешавем. Дар пеши шудӣ. Метавонӣ омада? Чӣ маслиҳате мекунӣ кардам бивасаи ман ба наресон, ман худам ба хона меоям. Безор кардӣ ту. Бои кӯдак телефона Ай Худо чотка бошад. дар ватсап навис. Орда. Орда. Ай Худо дар кору борот баророт мушкилот осон гардонад, температура дорам. Аллоҳ шифо диҳад. ҳамин фикр мекунам, дар калам туғрӣ намегирам. Ҳамин пайдоиши ҳамин тухма мегӯм. Ина тухм мурғ аввал ба дунё омада бошад ё тухм? Тухм ба дунё омада ё мурғ? Ина ҳамин фикр мекунам, дар калам туғрӣ намегирам. Дӯстмурод, ин дафъа равон як тараф. Аввали аввал ишқ ба дунё омада, ишқ. Агар ишқ аввал ба дунё намеомад, оши худо киё пайдо мешид? Додарҷон? Додарҷон? Баъд дар лая бош. Ҳамин тухморо дар ҷош мон. Ба баълаи хусум. Магазина хушум. О, кино ҳа, кино. Ягон утечка пайдо накунам. Хушум хушум нигоҳ кардам. Ман рафтам дар хафои ишқ. Як бало карда ҳамин сол агар зан нагирам, худам бела мегирам, ягон бехел қавлам худам ба дасти худам мекардам. Хушум нигоҳ кун магазина. Ман рафтам. Хоб. Модар чӣ маслиҳате ҳаст? Коре кунем ки ба Фаррух инами 0,000 О, хайр, худо дуомона қабул гардонад. Хонаи мо чиз аст. Яқашаохи вай фарзанди модари мо нест. Вай кие мо мероси падари мо мо кафӣ меохи. Шумо хато мекунед, Фарруха ман мешиносам. Дар фикри хаёли мерос нест. Шумо хел фикр накунед. Охай дамарда, пира чӣ бигӣ? Бояд дар Фаррух 0,000% ягон чиз надоста. Вай ҳамшо меохи. Мекарда дунда мехӯрда. Чӣ гуфтӣ? Додарам? Рӯз мегӯям. Апаҷон, ман тарафдори ҳақиқат. Ҳозир як сол нашида ятама гузаштанша шумо айҳози фикри мерос, перос, и чӣ фикр, и чӣ хаёл. Мард як гриппи хеле бунёда тоза карда сайтас. Агар суҳбати шумо ҳамин бошад, ман тарафдори адолат. Ман рафтам. Хуш омадӣ. Гап нест, раҳмат, раҳмат. Паноҳ ба Худо, Худо нигаҳбон. Ҳайчи қафафиқ дори бунёта тоза кистай? Ассалому алайкум, модарҷон. Ҷони модар, хуш омадӣ, хуш омадӣ. Гап нест, гап нест. Ҳазор раҳмат барои суханҳои хуб. Худо ҳамата нигаҳбон бошад. Не, гуфт ҳоло вақт надоштааст. Омин, омин, раҳмат. Худо шуморо нигаҳбон бошад. Эй ҷони оча, ҳеҷ гап не, ман мефаҳмам. Кор кор. Чӣ гап буд, модарҷон, гуфте ки дарҳол биё? ҳоло ҳама ҷамъ шаванд. Ютуб хеле ютуб будром. Инҳо дер кардананд. Шодиҷон. Гап нест, саломат бошӣ, сарбаланд бошӣ. Худо нигаҳбон. Шодиҷон, ҷони ака, дига ба ин офтоби дурӯя бовар кардан намешавад. Ин офтоби дурӯя доимо пушти Фаррух. Фаҳмидӣ? Ин сафар хондам камтарак сараш задагиай. Ядам ба худай, ядам бехудай. Ютуб барои чӣ будром? Ютуб чӣ гап ба ютуб да? Ҷони ака, фақат дидиам? Офиса дидия, заҳмату меҳнатҳои падара дидия, як анами мероси падар, ана ҳамин офису мағозаам аз ман туша. Фаҳмидӣ? Акунта кор фаҳмид. Экон чӣ ман рафте, бо телефони ман рафте. Ман рафтам. Хона мерам. Як либосу иваз кардам. Хуб, ман либосам Нигоҳ кун, ҷошта биё. Нигоҳ кун, ҷуда биё. Видеое ку. Настроениям соз, настроениям соз камтарак монда имрӯз дига. Камтарак рост дига монда шидам. Бахайр бошад. Баъд сурата дар Ютуб бубинам. И бачамон омад. Биё, бачаҷон. Охи, ина даромадам. Ютуб даромадам, ҷош набинам. И бачам. Ла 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 ла. Омад. Бачамон омад. Биё, бачаҷон. Салому алайкум. Модарҷон, хуб, модарҷон, шумо хуб? Чӣ буд, чӣ буд ин қадар? Модарҷон, шумо хуб? Чӣ буд, чӣ буд ин қадар хавотир кардед? Э, дига ҷой барои сӯхтан намондааст. Хуб, модарҷон, шумо хуб? Чӣ буд, чӣ буд ин қадар хавотир кардед? Модарҷон, шумо хуб? Чӣ буд, чӣ буд ин қадар хавотир кардед? Як саросима нашавад. Як каме суҳбат кунем. Аллахон кардед? Ҳама ҷамъ шад, баъд суҳбат мекунем. Не, мада ҳамин телефони худам соза. Я Редми мада баса. Ман любители айфон нестам, любители телефон вообще нестам. О, гарлени баъд махрур шидӣ. Леки амо чира? Мана додуратам омад. Сайд ма нагирифтӣ охи. Чире мекунам? И Ютуб да намешава ку байни одам да чак-чак. Гиря накун, бачаҷон. Гиря накун. Гиря. Гиря накун. Гиря накун. Бачаҷон. Гиря накун, бачаҷон. Гиря накун, бачаҷон. Гиря накун. Гиря накун, бачаҷон. Ошоки ай чинагӣ? Гиря накун, бачаҷон. Очаҷон. Бошад, раҳат баро. Ҷои қалинг да айфона. Бошад, раҳат баро. Имрӯз рӯзи хурсандӣ. Мо хостем як ҷамъ шуда суҳбат. Боз ҳама ҷамъ шад. Баъд суҳбат. Мерам, мерам, оли мерам. Ҳатто наёмадӣ охи, Бухоро наёмадӣ ба Бухоро рабо. Боро нигоҳ карда шудан накунад ки магазин холӣ нашавад, магазин. Кадоро овардан? Кадо гуфтиму калаи ма кадо бошад, и кадо. Ин ай кадо. Калаи ма кадо нест. Боро, боро, ман қалисиё вақтҳо вақт намешава. Сағирама ҳамаи шуморо занг мезанам, суроғ шуно медонӣ ки як рӯзи дуруз мерава, як тане чандта дорам. Бачаи холай, бачаи амай, бачаи амакай, духтари амай, ишай, ушай, ёру дӯстони сағира ҳама ту дар якҷо вақт меом. Акай Далер, ина я зан ёфтум, қалин ман мета бо я iPhone 17 Pro Max подарка мекунам. Ма шоҳӣ? Агар қалинга $6000 метин, маҳрда iPhone маҳрша нафаҳмидам. Ана ана чи ана ма мардаги ана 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 духтар. На. Тамом, мо дар тӯй хизмат мекунем. Мо ҳамин йигити нозанин мебахшем. Просто хайр кард якдигарфаҳмӣ кунем. Якдигарфаҳмӣ асоси зиндагия. Дуои нек метем. Ина ина ёфтем мардума, ина авсаққулӣ мием, короче. Болои ҳамин айфон да, болои ҳамин долларо да, ҳамин меҳри муҳаббат ҳама теш. Хоҳар йигитчи. Зубон монда. Зубон шараф. Очаҷон? Лабай, духтарам, биё, биё. Очаҷони худам. Ҳамеша нафаҳмидам. Ассалому алайкум. Очаҷони ман. Дилу ҷони ман. Шумоя ягона гуфтем? Тамом, тамом. Ай чиз зибон монда яка, ай гапзанӣ монда. Не, аки хеле нашава, аки ай ҳози дига ай гапзанӣ намонда. Кам-кам ҳақ шуд гап зана. Мардак, мардак ай. Ай гапзанӣ монда неши, хеле мо розӣ нестем. Дилу ҷони ман. О, гап зана, хай мардак, мардак ай, хай эҳтиром кунем. Шумоя ягона гуфтем, ами чароғи Алейкум салом. Очаҷони ман. Дилу ҷони ман. Кӣ гуфта итари? Дилу ҷони ман. Дилу ҷони ман. Шумоя ягона гуфтем, ами чароғи хона гуфтем. Ассалому алайкум. Ва алайкум. А, си гапза, гапза. Тамом, ҳалай, ҳалай. Гӯш карсодим. Ҳалай, ҳалай. Хай тамом. Маслиҳатҳо пухт. Авсаққулорам ёфтем. Акай Далерҷон. Ҳамин занг шамол, ҳамин занг занед, шамол борика, ҳамин либосои хонапешак кати омад. Гап нест, ака, гап нест. Ака Анисҷон, ҳазор омад, гап нест. Оҳ, додарҷони худам, ҳамин оча, ҳамин ба ман монанда, ки ҳамин дилу ҷони очи нои хандон шабине созачаҷон мешад. Оварди, оварди, қалинга пас кардӣ майдон. Самолёт тайкун талқат мекафа. Инами Сарвиноз Ҳасанова ва фикрам ботай. Я ботаям хеле дар даруни группҳо медурам, худаш худаш ҳарчи ҳарчи менависам, ботай ҳарчи ҳарчи менависам. Ассалому ягона гуфтем. Ассалому алайкум. Алайкум салом. Очаҷони ман. Дилу ҷони ман. Асие қалинга одам қалинга дар байни публика хеле корора одам дар байни публика гап намезана. Охи ман тара чанд бор гуфтам, ту миёй, миёй, бо ҳам байни ҳами публикада гап мезанӣ. Ҳозир бе ман тара гуфтам, ки чӣ да будро. Ҳамин занг занед, шамол борика, ҳамин либосои хонапешак кати омадам. Акай Далеша, ина барои хостгорид як арскола як ним литра, як арскола як ним литр. Ма ои чашма мехӯрам, осон хин нест. Бо ма гуфтам, ягон ҷома мегӯй, арсикола парсикола ман умуман намехӯрам. Ҳамин ои газно ман фақат ҳамин ои чашма мехӯрам, осона. Ин ҳам качаам биёрӣ, ма айҷо медонам, мохӯрам. Даҳанша сахт маҳкам кунӣ, бояд таи уиш кунӣ, газ шуд. Шӯхӣ мекунем, зинда бошӣ. Хайр, шӯхӣ ба шӯхӣ кор сар мешавад. Мумкин бо ҳамин шумо туғри мешавед, медед аз зиндагӣ аз дигар мекарда. Корам хела шӯхӣ ба шӯхӣ, мо хеле шӯхӣ ба шӯхӣ гап задем, хусусан занон ба гирифтем. Ҳамин шӯхӣ ба шӯхӣ кор яке серьёз мешавад. Хайр, хости худо худаш, мо чӣ гуфта наметунем. Мо дар ягон чи дар кор нестем, ҳамин ои чашма баса. Ака Далер, ай ои ҳамин никоҳи ма ада қирта бихӯрем, агар яке бахт кушода мешавад, як гуфта. Ту да мегӯя, я арӯси расистӣ, я арӯси дигар. То зинда буд тоҷик. То зинда буд. Ҳами ай канали ма якдигар ёфтем, як арӯс ма да намебахшад. Ози ки Маҳдият расроқ мекунад. Шодӣ дар телефона бутеш мега Маҳдия. Вале вақт шодӣ нест, шодира кор дора шодӣ. Ина шодӣ. Шодӣ кор кардеста, монтаж кардеста. Бекор нест. Апочоне ба дастҳо давид омадиам. Прямой эфири Калот филм. Филми занг задан ва почоне ба даст. Э, мо да ҳамин чин бас де, вай Хуҷандайку оби гарму буд, чиму буд, амҷо мо ба нормали де. Мо тара ки шинос кард. Номад Асия ё хам хеле. Салому алейкум. Ҳамун нависондагӣ Асия ҳаям хеле. Ҷони ман. Ассалому алейкум. Ва алейкум ассалом. Борика ҳамин либосҳои хонапӯшак кати омадам. Хуш омадед. Фаррух Манзисази. Ҳай биё номта байни публикада нагӯ. Шумо занг задед аз ҳамин хона ба ҳамин либосҳои хонапӯшак парида омадам. Раҳмат, раҳмат. Шома. Оҳ, додарҷони ман. Дил Шома. Оҳ, додар. Шома. Оҳ, дод. Сази. Ази сази. Шома. Оҳ. Фаррух Манзи сази. Шома. Оҳ, додарҷони ман. Дилу ҷони ман. Ҳамин додари мардаким ҳамин қадама монанд. Оҳ, мемурм охи. Оҳ, мемурм охи. Хандоша, бихандоша. А, Фаррух? Хандоша, биханд. Мо ҳам ҳамиҷа ҳамин эфира тамошо карда шиштем. Ба фикри занг задан ба почоне ба дастҳо давид омадиам. Харча, ҳамеша ҷамъ мешед. Ягона гуфтем омадам. Нас худ. Ва алейкум ассалом. Ҳамин занг задед шамол борика ҳамин либосҳои хонапӯшак кати омадам. Нас хуш омадед. Фаррух Манзи сази. Шома. Оҳ, додарҷони ман. Дилу ҷони ман. Ча. Ҳамин додари мардаким ҳамин қадама монанд. Оҳ, мемурм охи. Хандоша, бихандоша. А, Фаррух? Ба фикри занг задан ба почоне ба дастҳо давид омадиам. Харча, ҳамеша ҷамъ мешед. Ҳа, ҳама. Ҳа, ҳама додар аз Сафархон биёяд. Як ҷоя банд. Асил чо кардӣ, хаб кардӣ? Хайр, Сафархон ки омаду чара ин хоная медона. Са як пиёла чой суҳбат кунему чиқна. Са як пиёла чой суҳбат кунему ча. Чӣ гуфтӣ? Инам хеле, инам хеле. Ай пара, ай пара. Айламу се, се, панҷ, шаш, ҳашт. Мардаш, бачаҳо рафтӣ. Ҷони апа, ширини апа, шакари апа. Ҷони апа, ширини апа. Алло, ака, ака, пага соат чанд бояд чӣ кунем? Наки кунем? Нӯҳ? Хоб, тамом дод. Ба умед омадӣ? Точно? Оча, печка мечкуре надоде оҳан харако гирам барам ҷам кара мечинем чия. Доштан мебарем, неки наёмадан. Аси мега надорум. Мега надорум WhatsApp, WhatsApp ҳеч наистифода намебарам. Ба ман чӣ хел биёма ки ира? Виктор Дарья, жду всех и начинаю в памяти прочитал. Ширини апа. Хай намедонам. Гуфтумаш мега надорум. Мақсад байни публикада хуб нестай. Чахчах кардам. Ҳарчи гуфта намешавад. Не ки ами худо раҳматӣ падарам якчи меҳнат кардам оча. Худо раҳматиш кунад. Бисёр азоб кашид, заҳмат кашид. Лекин роҳаташа надид. Ин хона кия? Шодӣ? Саймурод Давлат. Ширини апа. Ҳамин либосои хонапӯшак кате омадам. Хуш омадӣ. Фаррух нази сази. Шомад. Оҳ, додар ҷони ман. Дилу ҷони ман оча. Ассалому алайкум. Ассалому алайкум.